салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз тарзи кори масъалаҳои тестиро аз китобчаи маркази миллии тестии 2026 оғоз мекунем. шарти масъалаи якуми мо чунин аст: моддаҳои мураккабро муайян кунед. Пас барои кор кардани ин масъала мо бояд чиро донем? Нигоҳ кунед. Асосан моддаҳоро аз ҷиҳати сохт ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд. Моддаҳоро аз ҷиҳати сохт ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд. Моддаҳои содда, моддаҳои мураккаб. фаромӯш накунед. Моддаҳо мешаванд содда ва моддаҳо мешаванд мураккаб. Моддаҳои содда моддаҳое мебошанд, ки танҳо аз як навъи атом ё элементи химиявӣ таркиб меёбанд. моддаҳои мураккаб моддаҳое мебошанд, ки аз ду ва зиёда навъи атом ё элементи химиявӣ таркиб меёбанд. фаромӯш накунед. Яъне моддаҳои содда моддаҳое мебошанд, ки танҳо аз як навъи атом ё элемент таркиб меёбанд. моддаҳои мураккаб моддаҳое мебошанд, ки аз ду ва зиёда навъи атом ё элемент таркиб ёфтаанд. Пас акнун мисоли моддаҳои содда, мисол дар системаи даврӣ чанд элементе ки ҳаст дар алоҳидагии худаш моддаҳои содда аст ва нигоҳ кунед: оҳан, алюминий, оксиген, нитроген, бром, озон. Инҳо ҳамашон моддаҳои содда ҳастанд ва навъҳои аллотропияи моддаҳоям ба моддаҳои содда дохил мешавад. Акнун моддаҳои мураккаб моддаҳое мебошанд, ки танҳо моддаҳое ки аз ду ва зиёда навъи атом ё элемент таркибанд. Мисол об H2O. Нигоҳ кунед. Як навъи атом гидроген, дигар навъаш чист? Оксиген. Ё ки кислотаи хлорид H-хлор моддаи мураккаб аст. Ё ки кислотаи сулфат H2SO4. бинед, яъне моддаи мураккаб аз ду ва зиёда навъи атом ё элемент таркиб ёфтагааст. Ҳамин як пайвастагия дидем, ки ду элемент ё аз ду зиёд элементҳое дар бар мегирад ва модда мураккаб аст. Пас биёед вариантҳоро кор мекунем. нигоҳ кунед. Варианти А: оксиген ва нитроген. нигоҳ кунед. Оксиген ва нитроген. нигоҳ кунед, як чиз ногуфта намонад. Ва элементҳое ки бо индекс навишта мешаванд, онҳо ҳамашон моддаи содда ҳастанд, дар шакли молекулавӣ оянд. Бинед, оксиген O2. Пас ин гуфтаги гап нест, ки ин модда мураккаб аст. Ин дар инҷо индекс миқдори атоми оксиген нишон медиҳад, лекин аз як навъи атом ки таркиб ёфтагааст, ин модда содда аст. Пас оҳан ва об. нигоҳ кунед. Оҳан ва об H2O. нигоҳ кунед. Оҳан моддаи содда, об бошад моддаи чист? Мураккаб. Оксиген ва малахит O2 ва купрум OH ду маротиб купрум 2OH ду маротиб COC. малахит. бинед, оксиген моддаи содда, малахит бошад моддаи мураккаб. акнун малахит ва об. нигоҳ кунед. малахит нависонем, ана бин. купрум OH ду маротиб COC ва H2O. нигоҳ кунед. купрум OH ду маротиб COC. малахит бинед аз чанд навъи атом таркиб ёфтагааст? Мис, оксиген, гидроген ва карбон. 4 навъи атом таркиб ёфтагааст. ё ки об нигоҳ кунед, гидроген ва оксиген. Пас ин моддаи мураккаб аст. варианти Д мо мувофиқ меояд. шарти масъалаи дуюми мо чунин аст: моддаҳои мураккабро муайян кунед. дар инҷо ҳам ҳамин хел аст. нигоҳ кунед. варианти А: нитроген N2 ва об H2O. дар ҷои нитроген моддаи содда, об бошад моддаи мураккаб. фосфор ва озон. нигоҳ кунед. гарчанде ки озон О3 бошад, чӣ гум, як навъи атом ки ҳаст, ин моддаи чи аст? содда. акнун варианти С мебинем. гидроген хлорид ва сулфур H-хлор ва сулфур. H-хлор ва сулфур. сулфур моддаи содда, H-хлор моддаи мураккаб. метан ва аммиак. метан CH4, аммиак NH3. дар инҷо метан моддаи мураккаб аст, аммиак ҳам моддаи чист? Мураккаб. Пас варианти Д дуруст. масъалаи С мегузарем. шарти масъалаи С чунин аст: моддаҳои мураккабро муайян кунед. пас дар инҷо ҳам боз моддаи мураккаб пурсида шудааст. пас об, варианти А: об ва метан H2O CH4. пас об моддаи мураккаб, метан моддаи мураккаб. варианти А мувофиқ меояд. озон, варианти Б барои таҳлил: OC ва гидроген хлорид H-хлор. OC моддаи содда аст ва H-хлор бошад моддаи мураккаб. аммиак NH3 ва нитроген. аммиак моддаи мураккаб, нитроген бошад моддаи содда. сулфур ва алюминий. ҳар ду инҳо моддаи содда аст. агар шарти масъалаи мо мегуфт ки моддаи содда, варианти Д мувофиқ меояд.
шарти масъалаи мо гуфта шудааст ки моддаҳои мураккабро муайян кунед. Пас варианти А ҷавоби дуруст. Саломат бошед. Раҳмат ба диққататон.